салом ба тамошобинони канали Арзанда. Салом. имрӯз мехоҳем каме ҳам бошад оиди муносибати мард ва зан дар оиларо суҳбат кунем. мавзӯи хеле ҷолиб аст, зеро аз муносибати зан ва мард солимии оила вобаста мебошад. дар ин замона мушоҳида карда мешавад, ки баъзе оилаҳои ҷавон вайрон шуда истодаанд. аз чӣ сабаб бошад? аз сабаби ноҳурматӣ, нофаҳмӣ ё хатогиҳое, ки марду зан нисбати якдигар мекунанд. суханои гуфтатон ҷои ҳақро дорад. ба фикри шумо зан чӣ тавр бояд рафтор кунад? ба фикри ман, зане ки шаҳвари худро ҳурмату эҳтиром мекунад, аз ин хел зан беҳтар зан дар тамоми рӯи олам ёфт намешавад. рост мегӯед, лекин ҳурмату эҳтиром набояд танҳо аз тарафи зан бошад. мард низ бояд инчунин рафтор кунад. ҳатман марде ки зани худро дӯст медорад, танҳо рафтори хуб мекунад нисбати зани худ. ман ҳамчун зан гуфтаниям, бонувони гиромӣ, бо шавҳари худ меҳрубон бошед. суханони шавҳари худро ба ҷо оред. дар хона катбона бошед. чизҳои болаззат тайёр кунед. шумо бояд донед, ки шавҳари шумо чӣ хӯрокро бисёртар дӯст медорад. ба худ аҳамият диҳед. зеро мегӯянд, вақте ки худо тан офарид, аз барги гул зан офарид. эҳсоси ошиқ шуданро ба хотири мард офарид. чӣ хел суханони арзанда гуфтед, шоира. ин хел суханҳо танҳо дорои занҳои тоҷик аст. мардҳои гиромӣ, зан пеш аз ҳама модар аст. чӣ хеле ки шумо рафтор мекунед нисбати модари худ, ҳамин хел рафтор кунед вобаста ба зани худ. ба шарте ки зан дар ҳақиқат арзанда бошад. арзанда будани зан вобаста аз худи зан аст, аз рафтори хуб, аз гуфтори хуб. зане ки шаҳвари худро доим дастгирӣ мекунад дар назди дӯсту душман ва дар пастиву баландиҳои зиндагӣ доим бо шаҳвари худ аст, ин хел зан фахри мард аст. мард бояд ҳамчун рафтор кунад, ки зан ба худ боварӣ дошта бошад, ки як ҳимоягар дорад. мард на танҳо бо фикру хаёлу хоҳишҳои худ зиндагиро ба пеш барад, фикру хоҳишҳои занро низ ба назар гирад. бо зани худ набояд ҳамчун хизматгор, балки ҳамчун зани меҳрубон, дӯсти ҳақиқӣ рафтор кунад. мо бояд донем, ки мо на як рӯз ё ки як моҳу як сол, балки тамоми ҳаёт бо ҳамдигар ҳастем ва ҳаёти худро бо хушиву хурсандӣ, меҳру муҳаббат, орзуву ният гузаронд. зеро мегӯянд, зиндагӣ бо орзу ширинтар аст. хушбахтии ҳаёти шумо дар дасти худи шумост. хулоса, мардон ва бонувони гиромӣ, вақте ки оила барпо мекунед, пеш аз ҳама дили худро соф кунед. ба якдигар боварӣ кунед. намонед ки шахсони дигар ба зиндагии шумо кордор бошанд. зиндагии худро бо фикру хоҳишҳои якдигар ба пеш баред. зеро хушбахтӣ ва саломатии оила аз худи шумо вобастагӣ дорад. ин зиндагӣ бисёр кӯтоҳ аст ва пур аз дӯстиву душманӣ, сиҳативу беморӣ ва пастиву баландӣ иборат аст. барои ҳамин якдигарро доим хушҳол кунед. барои он ҷавононе ки оила барпо кардагианд ё дар оянда карданианд гуфтаниям, доим хушбахт бошед, сиҳат саломат бошед ва арзандаи якдигар бошед. тамошобинони гиромӣ, шумо низ фикрҳои худро оиди ин мавзӯъ ҳатман баён кунед. хайр, то дидори оянда. дар паноҳи худо бошед.